намоишномаи дугонико аз 15-умин саҳнаи озмунӣ аст ки дар фестивали Парасту аҳли театри ҷумҳуриявии мусиқии драмавии ноҳияи Данғараро муаррифӣ мекунад. Ин саҳна аз рӯи асари нависанда, шоир, драматург, файласуфи рус Сергей Могилевсов таҳия гардида, ба саҳнагузарондаи он коргардони ҷавони ин театр Саидакрам Алимов мебошад. Спектакли мазкур бо дар назардошти мавзӯъҳои рӯзмарра ва доғи рӯз таҳия шуда, бинандаро барои дӯст доштани ҳаёт ва зиндагии солим, ҳамчунин тарбияи дурусти фарзандон дар роҳи расидан ба қадри оилаи солим талқин менамояд. Яъне аҳли ҳунари театри ноҳияи Данғара кӯшиш намуданд бо таҳияи чунин саҳнаи ахлоқӣ дар тарбияи маънавии ҷомеа саҳмгузор бошанд. мо ҳунармандон шудем ки дар фестивали озмуни Парасту 2023 иштирок дорем ва мо бо як дастовези хубе имрӯз омадем ва намоишномаи худро баргузор гардондем баҳри тамошобини пойтахти азизамо. намоишномаи мо номаш дугонико аст, дар бобати исқоти ҳамл аст ки саҳна овардем. мо имрӯз бештар дар тамоми ҷаҳон мебинем ки ба ҳамин корҳо мисол даст мезананд ва мо хостем бо ин намоишномаи худ каме ҳам бошад, шояд ки мо сари роҳи ин камбудиро бартараф кунем. намоишномаи дугонико масъули эҷоди ҳунармандони ноҳияи Данғара аст ки давоми зиёда аз 2 моҳ таҳия гардид ва барои иҷрои нақшҳо мувофиқ ба талаботи рӯзмарра ҷавонон интихоб гардиданд. намоишнома ба дидан оддӣ вале як ҷаҳон маънӣ дорад. интихоби мавзӯъ низ дар айни ҳол саривақтӣ мебошад, зеро дар замони муосир муносибатҳои иҷтимоии инсоният печидагиҳои зиёд пайдо кардааст ки зиёд шудани пошхӯрии оилаҳо яке аз мушкилоти иҷтимоӣ дониста мешавад.